Салом алейкум. О, мавзуна. Чикар шумо? Саломатӣ хуб? Хушбахтӣ дар ин аст ки шумо дар барномаи варзиши Кавитан ширкат меварзед, чунки имрӯз рӯзи бонувон аст, рӯзи модарон аст. Як бони тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ парчами тоҷикистонро баланд бардошт. Аз ин хотир мо ифтихор дорем ва шуморо таклиф кардем ва таҳмтании худро дар барномаи варзиши Кавитан нишон додем. Саломат бошед барои даъвататон. Мавзунавону, пеш аз оне ки ба тамринҳо шурӯъ кунем, мо ба шумо як тӯҳфа дорем. ин тӯҳфаҳое ки шумо мебинед аз тарафи марказҳои савдои ёвар ба шумо тақдим мегардад. аз ҳамин хотир мо ба шумо ба рӯзи модарон тани сиҳат ва хонаи ободро таманно дорем. тавре ки мегӯянд ёвари шумо дар зиндагӣ. Саломат бошед. хоб тамошобини азиз, моро тарк накунед. барномаи варзиши Кавитан дар пеш аст. бо мо бошед. азиз Аки мо барракаи тоҷикона мезанем, тайёрай. Саҳар қати барвақт занг задем. дуруст. Мегӯяд намезанему, лекин аллакай 3-4 зарба аллакай омад. салом бинандагони азиз, ин барномаи варзиши Кавитан аст. ин навбат дар меҳмонии мо ширкат доранд ҷоизадори бозиҳои олимпии Лондон 2012, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди муштзанӣ Мавзуна Чориева. чун ҷашни бонувон ва модарон ки аст, аз ҳамин хотир мо дар барнома тасмим гирифтем ки Мавзуна Чориеваро даъват кунем ва тамоми ана ҳамон маҳорату малакаи касбии варзишиашонро ба мо пешниҳод кунанду ва аз санҷиши устувории бадани барномаи варзиши Кавитан гузаранд. Дар рӯзи модарон мехоҳад ягон нокдаун равад. аҷоиб аст. он машқҳое ки ман мекунам танҳо барои модарон аст. дар ин рӯзи муборакашон барои ҳамин вақт кӯтоҳани бошад, саросимани бошад, ба хотири номи зебоӣ ва ё занои зебои тоҷик ман инҷо омадам. бебинт ҳастам, узр бахшиш ира қапака ба кори кардаги. Лекин як чизи дигара мегӯям ки фаромӯш накунед он гӯшоро, он дастое ки дар дастотон доред, пеш аз машқ бояд шумо дар ҳамаи ин чизро гиред. ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамин чиз метавонад дастои шумо ҳам осеб биёванд, ҳам бисёр ҳолатҳои ширагие ки аз ҳисоби гӯшор мо метавонем лад бардорем. Ман имрӯз бокс намекунам ба хотири иҷозат аст ин гӯшора. албатта. ягони азиз, ана ҳамин намунаи зани тоҷик, модари тоҷик, бонуи тоҷик Мавзуна Чориева аст ки имрӯз новобастае ки дар барномаи варзиши Кавитан санҷиши устувории бадани худро пешниҳод мекунад, дар тамоми дунё аллакай маълум гардонд, фаҳмонд, нишон дод бо ан ҳамон амалҳо, маҳорату қувваву нерӯи бадани худ ки тоҷикӣ аст, зани тоҷикӣ аст, модари тоҷикӣ аст. ба фикрам дар ин барнома мо якум варзишгар аст. назар ба дигар шахсҳо бояд мо як чизоеро нишон диҳем ки шумо тавонед занҳо дохили хона никунем. варзиш на танҳо дар толорои зебо, балки дар дохили як шароити хона метавонед ба ҳама ҷиҳат. аҳсан ба модаре ки Мавзунаро ба дунё овард. аввалин варзишгари ҳирфаӣ ширкат меварзад ва имрӯз мо шоҳиди ан ҳамин амалҳо ва тамринҳои ин кас мегардем. моро пайгир бошед, шабакаи моро тарк накунед. хуб, тамошобини азиз, аз анамуно ҳаракатҳо, дастҳо, пойҳо маълум аст. мо камтар давидем, лекин пеш аз оне ки боз ба ҳанам тамринҳои дар пешмондаи худ шурӯъ кунем, як-ду тамрини обутоби бадан барои гармшавии баданро пешниҳод мекунем. хоҳ аз тарафи Мавзуна Чориева бошад, хоҳ аз тарафи мо, хубтараш ин кас пешниҳод мекунанд. мо якҷо баданро гарм мекунем ва баъдан мегзарем ба тамринҳои дар пеш истода. биё имрӯз ихе мекунем. шумо даъвати мо кардем ки мо имрӯз устод ҳастем. гуфти одамо кори мо варзиш аст. биё ман сар мекунам, хубтар мешид. шумо сар мекунед. мо ами дар тӯли чанд дақиқа ман шуморо мефаҳмонам. пеш аз ҳама поёҳои худро гарм мекунем, баъд аз ин аз миён сар мешавад, китф сар мешавад, гардан сар мешавад. мо аз замин сар мекунем, мо кӯшиш мекунем нуги поча истодан. ами метавонед дар дохили хона ин чиза давом диҳед. нуги поча аст, таги поча аст. баъд аз ин мо мегардем поча. зӯнуро гарм мекунем. бале. як ҷоя бо берун мекунем, як ҷоя дарун мекунем. иш бас аст ҳозира дамода. ҳозира шуда.
بعد از پوچه ما میگردیم میونی تنه اهمیت دست در کتف میروه میون تنها میون خودش حرکت میکنه اگر رقاصگی فورد پیش ما بیاید دیگر دید طرف نگونی عزیز دیگر طرف من گمان میکنم که مهارت و هنری رقاصگی و سرودخوانی هم دارن در جریان ما سر میبینیم میکنیم میون قطع کتف یک جایه همه طرف یک جایه تو میخوره نو دو مرتبه برای ما بس است خرشو بعد از این سر میکنیم یک دو سه این چهارم مرتبه قفا کدومی چند که میتونه دادم میتواند تا آخیر رود دستا رسیده کدومی چی خیلی میتواند میرویم اوه عجیب بهترین بعد از این ما میرویم دستا کتف برای او کردن یک دو اوی میکنیم یک دو اوی میکنیم استا به پایان میرویم بله کشوتر بله بله خیلی ما میخیزیم بعد از این ما از پوچه به میون به کتف سر میکنیم کتف فرامدگی پایان قفا میکنیم بالا میکنیم پیش میکنیم قفا میکنیم بالا میکنیم پیش این همه بهترین باز همین میتونیم قفا کرده توصیه موضوع چوری رو قید کنید نگونی عزیز بعد از این با ما میتوانیم در جا اینو کمتر حرکت در کار در ایالتا باز قفا با همین کم ترک پیش دسته میگیریم باز پیش با قفا از همین با کمتر پیشتر میقپیم دسته با همین قفا یکی از آوازی میکنیم تماشا کنیم میام پوچه همه یه جویه با درنیا دانه گفتیم رفتیم اون رکت میکنیم آوازی باز همین سمت عقیب انا با یک جویه بالا پایان همش نیا کنیم همه پوچه کیستوی پوچه کار میکنن میام همه بهترین همه جویه یک جویه عجیب حرکت خب بعد از این بسیار چیز میدونی چی در برنامه پیشینمو پنجیانه اشتراک کردن رقص مایکل جکسون رو پیشنهاد کردن برو میگیری هم با استودیو هم خیلی یک لحظه بری بابا هم تو خورده با جاش استود حالا میگردد که همین رقص و ورزش بسیار با هم پیوستگی داره این یوکا امیانی رقص ان یوکا از یوکا اوکلون برآمده عجیب ببینید تصور کنید که ضربه اومده ایستاده است و همین حرکت ها الکه یک رقص بدن اوبوتوبی بدن در حال چی حیاتی مجزنی مثلا شما که همین پیشه رو کسب کردید این اصلا کسب بسیار مردانه‌وار است ورزشکار پیشه همه ننگ ناموسش از مردم دیگر است تمرین های شوق‌آور و لحظه های شوق‌آور در پیش است با ما باشید ҳозир акнун тарзи профессионалӣ яъне паридани бандпарак ро ҷаҳидан аз бандпарак мавзуна чӯриба ба мо пешниҳод мекунанд мо асосан боксёрро и скакалка дар номери яки мо аст бо мо метавонем бо истени ба ҳамин кор карда рагашта абрана чхел маъқула мекунед вақте ки нуги поча аст ко ина ёкни нуги поча шумо таги поча қатъ мекунед ба хотири ҳамин бояд вес ҳама вақт почаро нигоҳ дора ҳамин чиза нигоҳ дора бовар кунед ин ҳаракатҳои мавзуно аз ҳамун майкл ҷексон расои майкл ҷексони дигар хубтар будааст чунки бинед бовар кунед вақте зарба мебиёяд ҳаракат ҳатто дар ҳамин бандпарак ҳам вақте ҳаракат кардан бадан мушакҳо ҳама иҷо мекунад бале ман гумон мекунам ки ҳозир агар ягон шакам нашавад мавзуна ба мо шояд суруд месароянд шояд рақс мекунанд ман бовар дорам ки ин нарҳоам азаш бале албатта ин чи аст зиндагӣ барои мо як бор дода мешавад албатта рӯи хилмона болида мекунем зиндагиро агар бихоҳӣ ширин хирсандӣ кати гузаронӣ танҳо чи сухани хуб дунёи ма ҳай вақте ман хостум боксёри номӣ шидан як шахсишам ки дар ҷомеа маро бишносад имрӯз ина маро чоре ва файрод кардем ку дар зале ки ман машқ мекардам 100 бача буд ман як духта будам
агар ҳар як кадоми як шапалоқӣ мефурӯвад хелиш ҳамун 100 дар буд, лекин мо қатъи ҳамун 100 бача 2 минут перчатки қатъи як ба як то охира мезадем. ма танҳо нияту орзуву ҳама чи ман варзиш буд, ба ман набуд кори хона, уборка, кори занакӣ. барои чӣ ман ғолиб намешавам? Ман танҳо гуфтам ки чӣ мешава, варзиш тоқа тозагиро дӯст медорад. Машқ дар дарини ринг ман медаром, рақиби ман медарорад, рақиби мани ҳаракатҳои зур дорад, машқ кардагиам, мани кардагиам. Танҳо чӣ ғолиб меборад? ҳамун ғолиб меборад ки яқинан ҳамин меҳнати ҳаррӯзаи вай. ана ҳаминро мехостам фаҳманд ки ба варзишгарон фаҳмонем ки роҳафтуда нашаванд. ман як кросовки қатъи 5 сол машқ кардагӣ будам. худам дузандагӣ кардагим, амура духтагиам, ба хотири чӣ? Ба хотири сабр мешавад. Имрӯз ира ман дар Америка дидагӣ набудам ёлата. Че ҳамин рости гап, ҳамин хел толорон мо машқ мекунем набуд. Имрӯз ҳамаи чӣ ҳаст, ва лекин чӣ нестай? Пешрафтӣ. ҳамин чиз нест. мо рақибем, рақиб ба кадом мақсад? И ягон дарвоза надорад ки ту бигрезӣ. Албатта. Эҷа танҳо номуси тай Бале. ва итае ки ту тоқат кунӣ чанд қад 12 минут. Аллакай тарс фаро гирифт. Тарс фаро гирифт. Ака мо мекунем, кӯшиш мекунем. Бале. Очко ин меқагирем. дидед? Хорошо? Буда. Мо сахт намекунем. Ба даст баъд аз ин ба поча Бо мекунем. поча пойҳоро зер мекунем. Мода мо камтар. Хоп. Як очко аллакай, як. Дидед бинагуни азиз. Хоп. Ман гирифтам. 6 8 9 мо зарбаро иваз мекунем. Хоп, якта, дута, сета чун поча. Беҳтарин бинагуни азиз. Ана ина маҳорати мавзуна мегӯянд. Як. Тамом нагдам. Ака иқва намешавад. акнун тамрине ки мо ҳамроҳи мавзуна чӯрӣ ва ба шумо пешниҳод мекунем, инам бошад санҷиши устувори бадан аст. Имрӯз рӯзи бонувон ки аст, бахшида ба рӯзи занону модарон ҳаст. Аз ҳамин хотир мо ҳамаи тамринҳоро ба мавзуна худи мавзуна худашон споридем. ино акнун бешак шубҳа мо медонем ки варзишгари ҳирфаӣ ҳастанд, ба истлоҳ профессионал. аз ҳамин хотир тамринҳое ки ҳозир мавзуна ба мо пешниҳод мекунанд бо диққат бошед. шумо низ метавонед ҳамроҳи мо дар шароити хона ин тамринҳоро иҷро Итуб нест. И вазнш вазмин аст, ина килограммаш наисондагӣ. Итуб нест. Ба хотири хиёл накунед ки як ҳамун тупи футбола, и дигар туп аст, и барои машқ аст. Вазнаш вазмин аст, 3 килограмм. ана ҳозир мо ҳаракат мекунем, даста меқипем, ҳаракат пеш қафо, дасти рост мекунем. Хоп, аҷиб. Инҷо бояд дасти чап. Бале. Почаи рост намешинӣ? Ай боло поён равон. Бале, албатта. Беҳтарин стойка меистем, мо метавонем ҳамин чиза миён пеш, қафо рафта барои миёнотон. Раст. баъд аз ин аз пеш. ана ки бакавои чӣ хеле бакавои бармекунӣ? инҷо ка. Баракавои яъне ҳамин чиз мерасад. баъд аз ин мо метавонем чӣ мегем? Бо зону шида ҳамин ҳаракатҳоро боз карда. Бале. Мо метавонем ки масалан дар ҳолати партофтан ба самти чап рост ҳаракат кунем барои ҳака асосан бояд масофа камтар дароз бошад ёлада. Бале. Аҷиб. даст ҳаракатш рост места. амира такрор мекунӣ баъди мане ки Албатта. мо агар такрор накунем мавзуна ба фикрморо ягон зарбаи аниқу дақиқ мезанем. Ман фикр мекунам ки ин беҳтарин усул аст ҳам барои масалан бинандагони мо ва ҳам барои ҳамин 10 усул барои варзишкарва. ина як ҳаракатига аст, бо такя дар девор мекунем. агар кадоми ҳамин 1 дақиқа ҳамин хеле истод вай бур кардагия. бурдааст. вай ча метавонад почои якҷоя боша ҳамин ҳолатда. барои чӣ? ё ки ҳамаи ҷо дар дарди худаш медарояд. бале. ташаккури зиёд. ҳозир мо акнун бинагони азиз мегузарем ба лаҳзае аз ҳама шавқовартар, лаҳзае ки мо интизор будем. бо анамун дастпуштҳо мавзуна чӯрӣ ва дастпӯро ба дастҳои худ мепӯшанд ва мо мегузарем ба истилоҳ мегӯянд груша. не зарба мезанем ва анамун суръату ҳаракати мавзуна чӯриваро месанҷем.
асан. Акнун тамошобини азиз, аллакай шумо бори дигар дидед бо чашми худ ки мавзунот шӯрва чӣ хел маҳорат доранд, маҳорати муҷзаниашро бори дигар ба мо нишон доданд. Лекин барномаи варзиши қавитан ки барномаи санҷишӣ аст, яъне санҷиши сувории бадани иштирокчиён аст. Ҳозир мо бо истилоҳ бо нами лапаҳо зарбаҳои мавзуна чориваро месанҷем. Агар имконам шавад, метавонем зарбаҳои пойҳои мавзунаро, чунки кик бокс мегӯянд ба истилоҳ, ин ҳам як маҳорати дигар аст, иловагии мавзуна чорива шояд бошад. ин усули худмувозиратии муҷзам буд. Як бор дигар. аввал барнома бисёр баъд зур карде. Ман боварӣ надоштам. Не, ман боварӣ не, ман интизор набудам. боксёри хуб ҳамаро метавонад зада. Лекин пеш аз ҳама ҳамин мактаби варзиша ёд гирифтани шумо бояд дар мадди аввал бошад. барномаи имрӯзаи варзишии қавитанро мо ба анҷом мерасонем. Бори дигар такрор мекунем ки дар барномаи мо ширкат доштанд ҷоизадори бозиҳои олимпии Лондон 2012 ва мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба варзиши муҷзанӣ ва истилоҳ бокс Мавзуна Чориева имрӯз дар барномаи мо ширкат варзиданд ва тамоми ана ҳамон маҳорату малакае ки доштанд ҳадяқалан бошад ба мо пешниҳод карданд ва мо худ дарк кардем, бо чашми сар дидем ки Мавзуна чӣ гуна амалҳо ва ҳаракатҳо доранд. Аз ҳамин хотир бори дигар мо Мавзунаро ташаккур мегӯем ки тасмими моро қабул карданд ва дар барномаи мо ширкат варданд. Агар гуфтанӣ дошта бошед. саломат бошед. чӣ мегӯям, ман ҳамчун як зан, ҳамчун як модар танҳо ободии ин ватана мехоҳам. Аз мо зано ҷомеа ҳама вобастагии ҷомеа аз мо аст. Фарзанди солим кунем, аз мо вобаста аст. Таълими хуб диҳем, аз мо вобаста аст. Барои чи падаро кор мераванд, айпаи зиндагӣ ҳастанд, ва лекин тарбиятдиҳанда мо ҳастем. Дар гӯши мо аст, дар ҳудаи мо аст. Барои ҳамин модарои мо доно бошед, ба илм бошед, занҳои хона бошед. имрӯз модари ман хирсандӣ мекунам ба хотири он рӯзое ки аз кӯчак моро калон кард то ин рӯза расон, ба хотири дуруст тарбия додани мо. худо кунад ки ҳамаи шумо ба мисли модари ман дар лаботон ханда бошад, як кас шуморо раҳмат гӯяд. барномаи имрӯзаи варзиши қавитанро ба анҷом мерасонем. ба шумо тани сеҳат, умри дароз ва хонаи ободро таманно доранд. ва барои модаронам гуфтанӣ ҳастам ки модарони азиз ҳамеша тансиҳат бошед, хушрӯз бошед, саодатманду пирӯз бошед. бори дигар ид муборак, модарони азиз.